салом алейкум дӯстон, каса созани хубем. Барои шумо телефон дар аксия мондагин телефони Tecno Spark Go 1 аз ма шумо да полни характеристикаш мефаҳмон. Тест инҷа коробкаш хати шумо да овардагим. Телефон бошад. Давайте пеша видео тамошо кардан дар видео лайк мемонем, дар канал обуна шуда мемонем. Ва инҷа бошад дар коробкаш чихоли прозрачный дорад. Пленка барои рӯи экран нахроҷиданаш бо пленкаш. Ва инҷа бошад гарантия 13 моҳа 12 плюс 1 моҳа ва бошад документҳои ҳамаи Tecno Spark Go 1 инҷа бошад 10 ватта 20 зарядка қатъи кабелаш ва якта дига симак барои сим-карта карош. Телефон полни чихол пленка зарядмак ҳама чӣ дора, просто соҳиб надора. Барои соҳиб жан номерҳоро дар рӯи экран мемонам, метавонед заказ кунед 915 338 71 35 дар WhatsApp фақат нависед. Шумо да доставка кардан метавонем ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка кардан метавонем. Дар муддати 1 рӯз мерасад. Расветкаи сафед нишаста ва темна си нишаста 128 тага ва 4/64 тага мешавад. Оперативкаи 4/64 тагаш бошад дар магазин бошад 7990 рублай. Расветкаи сафед сиё темна сини фақат расветка мешавад. Дар дри коробкаш фаҳмонда гузаштем ва 5000 мач батарейка дорад. Айда тараф бошад поён ва боло колонка дорад. Симак барои ҷои наушник ва ҷои заряднак бошад Type C. ҷои хубаш, мисол агар микро мешид сразу мешикаст. Ана Type C бахватарака 120 ГГц экранаш кор мекунад. Дюймаш бошад 6.67 ва процессор Tiger T615 ва 10 ватта 20 зарядка 4G 5G экран интернетш кор мекунад ва 5000 мач батарейка. Основной камераш бошад 13 мегапиксел, фронтальный камераш бошад 5 мегапиксел. Барои шумо 64 ва 128 гигабайдаша на овардагем почти 50 та зиёдтарака. Барои заказ кардан номерҳо дар рӯи экран заказ кунед ва дига телефонҳо ҳам ҳаста. Ва рӯзои ҷумъа бошад стекло чихол бесплатния ва беғайр заи бо аста телефони арзон харидорӣ кардем. Бо дар ҷаста падарка хоҳед мешем, наушник хоҳед, повербанк ва барои падарка хто медонед ки шарикои зардаста ва падаркаҳошам қатъиш равон кардан мегирем. Samsung Go, Honor, Redmi, Poco ва телефонҳои Redmi арзон шамаса Redmi A7 1000 рубла. Ва ин видеои калом нархномаро як бор дига дар канал мефрем. Шумо метавонед дига видеоро дар канал бинед. Нархномаи ҳама телефонҳоро гуфта мегзарем. ва саломату хонаобод бошед.